қоидаи бозиро вайрон кард, баъдан ҳамин гуна нофаҳмӣ ба миён омад. партофти ту ба ҷаримагоҳ, шонси бисёр хуб барои дастаи Ҳулбук дар мубориза дар дохили ҷаримагоҳ, шонси бисёр хуб ва бо ҳамин дастаи Ҳулбук ба задани гол муваффақ мешавад. мо Шерсалимовро бубинем. хуб мубориза дар ҷаримагоҳ бо вуҷуди кӯшишҳои худ Салоҳиддин Эргашев натавонист пеши роҳи Алишер Салимовро бигирад. пеш аз ин бошад Алиҷон Кароматуллозода бо ҳамроҳии ҳисобро 2-2 кардан шонси бисёр хубе пайдо мешавад ва зарбаи задаи Шериддинро дарвозабон баргардон. Зарбаи баъдӣ ҳам бартараф шуд. имконияти навбатӣ ва Салоҳиддин Эргашев ҳам ҷазобияти хуберо ба миён овард. ин ки қаҳрамон мешавад дар Лигаи Олӣ аз фурсати беҳтарин барои дастаи Ҳулбук ва ҳисоб 2-0. 2-0 ва хатои навбатӣ бисёр дағал аз сӯи бозигарони Равшан. бо ҳамкорони худ, бо ҳамкасбони худ суҳбат мекунад ин лаҳзаҳо Саёдҷон Зайниддинов. бале, дар лаҳзаи оғози партов тавре мебинед афсайд нест. ин чизро ман болотар гуфтам ки ҳамон нуқтаи оғози ирсолро агар бубинем онҷо афсайд дида нашуд. Баҳруманд Азимов истифода карда гол зад. на ба ҳар ҳол ба фикрам афсайдро ба қайд мегирем. бале, баргашт. ҳуҷуми идома дорад. вазъияти бисёр хатарнок инҷо тавре дида мешавад. Евгений Гриценко дар хари дарвоза аст. футболбозикунон рақобатро давом медиҳанд. Ҷалолиддин Маҷидов сармураббии дастаи Ҳулбуки ноҳияи Восе аст. партофт ба ҷаримагоҳ. инҷо шонси бисёр хуб ва зарбаи иҷро шуда ба сутуни дарвоза расида баргашт. Муродов зидди Шериддин Бобоев қоидаи бозиро вайрон кард. ана ҳаминҷо бубинед. мехоҳад ба туб расад, аммо ба туб не, балки ба ҳариф зарба мезанад. Далер Шомуродов бисёр хатои дағалу Шериддин Бобоев дар назди туб. зарбаи ӯро мебинем ва дарвозабон бармегардонад. ва худи Шериддин чӣ гуна зарба зад. агар Ҳулбук дар ин бозӣ мағлуб шаваду Панҷшер мусовӣ кунад бозии худро дар ин ва зарба сӯи дарвоза аст, аммо бенатиҷа хело имтиёзҳои зиёдро аз даст дод. дар охир инак мо дар ин ҳолат зарбаро мебинем ва ҳисоб баробар мешавад. дӯстони гиромӣ, баъд аз медонед туб аз байни пойҳои дарвозабон Гбеку Проспер гузашт. инҷо талоши Амирҷон Сафаров барои ҳамларо акнун дида наметавонем, вале баъдан боз ҳам туб ба назди зарбарос иҷро мешавад аз вазир Гашев. имкон надорад ки ҳуҷумро давом диҳад, зеро дар ин лаҳзаҳо садои ниҳои уштаки довар баланд шуд. хуб, ба фикрам аллакай хабар ҳам расид дар бораи оне ки дар бозии дигар Панҷшеру ҳосилот байни ҳам мусовӣ карданд. бале, ҳамин таврам ҳаст ва Ҳулбук бо ҳамин имкон пайдо кард то дар Лигаи Олӣ боқӣ монад. акнун онҳоро бо дастаи сардори шаҳри Турсунзода бозиҳои гузаришӣ интизор аст. вале пеш аз он бояд Ҳулбук бо дастаи Истиқлол ҳам дар Лигаи Олӣ бозӣ кунад. бисёр спос мегӯем ки тӯлин муддат ҳамроҳи мо будед. дӯстони гиромӣ, омори ниҳоии бозиро ҳам мо шумо ин лаҳзаҳо мебинем. то дидорҳои дигар сеҳатманду комёб бошед. хайр.